21 сентябр бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодии сокинони як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарар дидаанд ва аъзои оилаҳои қурбониён аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе корвони пурбори мошинҳо бо кӯмакҳои моддии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вилояти Суғд равон карда шуд. кӯмаки навбатӣ ба шаҳрдӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз маводи хӯрока, судишворӣ ва масолеҳи сохтмонӣ иборат аст. кӯмаки зикршуда асосан оилаҳои сокинони ҷамоатҳои Чоркӯҳ, Лаккон, Чилгазӣ, Кулканд, Зумрад, Сурх, ворухи шаҳри Исфара ва ҷамоатҳои Овчи Қалъача ва Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро фаро гирифта нишонаи ғамхории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба мардуми аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарардида, оилаҳои сарбозони шаҳид ва аҳолии осоиштаи қурбоншуда мебошад. бояд гуфт ки рӯзҳои наздик аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз чунин кӯмакҳои моддӣ ба оилаҳои зарардида ҷудо карда мешавад.